Herkese merhabalar. Ба ҳамагӣ салом аз шаҳри Истанбул. Ҳозир ман мехоҳам ба шумо якчанд ҷойҳои кориро гӯям. Шахсоне ки хоҳишмандед, дар экран номерояшро мегузорам. Хоҳишмандо бошад, ба алоқа бароед. Хуб, сар мекунем. Барои он ки аз хотирам набарояд, ман барои худ дар як варақча қайд кардам. Ҷойи кори якум ин дар назди метрои Бостанҷӣ. Забон донистан шарт нест. Кори булашикчигӣ аст, яъне посудамойка. Ҳар рӯз 600 теле медиҳад, 12 соати корӣ аст, хурду хӯрок ҳаст, 3 вақт хурду хӯрок. ҷойи кори дигари мо ин дар Султонаҳмед аст. Дар Султонаҳмед дар ресторан боз булашикчӣ, яъне посудамойка. Дӯстони азиз, булашикчӣ ин посудамойка мешавад. булашикчӣ лазим аст. ҷойи хоб, хурду хӯрок медиҳад. 14 000 маош. Дар як ҳафта як рӯз выходной. ҷойи кори дигар ин дар назди трамваи Беязид. Беязид ҳам ба Султонаҳмед наздик аст, вале 2 остановка баъд Беязид мешавад. Хулас, дар назди Беязид устои донер, яъне шаурмачӣ ва боз посудамойчик, яъне булашикчӣ лозим аст. маошаш 15 000 лира, соати корӣ аз 9 то 9. марҳамат, рақамҳояш метавонед ба ӯ занг занед ё нависед. ҷойи кори дигари мо ин аст, дар меҳмонхона дар Аксарай ҳаст. Посудамойщица, яъне булашикчӣ зан дар кор аст. Посудамойчики зан дар кор аст. рӯзи корӣ, соатҳои корӣ аз 7 то соати 3. завтрак, обед медиҳад. маошаш 15 000 лира. ҷойи кори дигари мо ин боз дар Ақсарай, дар назди метро, дар як ошхона, яъне чойхонаи ӯзбекистонӣ. булашикчӣ дар кор аст, хурду хӯрок медиҳад. рӯзи корӣ 500 лира. ҳар рӯз расчёт. ҷойи кори дигар ҳаст, ин дар парк Гулхане. дӯстони азиз, парк Гулхане баъд аз масҷиди Айя София мешавад. Султонаҳмед, Айя София, Гулхане ҳамааш дар як территория ҷойгир аст. хулас, ҷойи кор дар парки Гулхане, дар ресторан. булашикчӣ, яъне посудамойщик дар кор аст. 15 000 лира плюс чайвиам доштааст. соатҳои корӣ аз соати 12:30 то 11:30 шаб. марҳамат, дӯстони азиз, рақамҳояшро гузоштам. шахсоне ки хоҳишмандед, метавонед занг занед. албатта, дӯстони азиз, ба аксари ин ҷойҳои корӣ забонро донистан лозим мешавад, забони туркӣ. дар булашикчӣ, дӯстони азиз, шарт нест ки забони туркиро хуб донед. ҳамин қадараш бас аст ки инро гир, инро бишӯй, инро бидеҳ. ҳамин хел гапҳоро дониш бас аст дар кори булашикчигӣ. пас, дӯстони азиз, дар ҷое ки ман кор мекунам, булашикчиҳо ҳаст, забони туркиро умуман намедонанд. баъзеаш ҳаст, танҳо забони англисӣ медонад, тамом. забони туркӣ намедонад. баъзеаш ҳаст, ҳатто забони арабӣ медонад, дигар забон намедонад. туркӣ, англисӣ, ягон забон намедонад. хулас, дӯстони азиз, ин аз он вобастагӣ дорад ки дар он ресторан ё ҳотеле ки ҳамчун булашикчӣ кор мекунед, ягон забондон ҳаст ё не. масалан, шахсе ҳаст забони русиро донад, ё ки шахсе бошад забони англисӣ, ё ки шахсе бошад забони арабӣ, забони тоҷикӣ. то ин ки дар баъзе ҳолатҳо ягон нофаҳмоӣ шавад, тарҷума карда диҳад. хулас, дӯстони азиз, ҷойҳои корӣ тайёр. шахсоне ки ба кор ниёз доранд, марҳамат, ба алоқа бароед. паноҳатон ба худо, дӯстони азиз. агар ки ҷойҳои кори нав баромад, ҳатман боз видео карда мемонем. аз шумо ҳаминаш кофӣ аст ки ба канал подписатсия кунед. ҳатман зангулачаро сер кунед, чунки агар ки видеои нав баромад, бохабар бошед.